Салом алейкум бародаро. Кадоме аз шаҳри Москва ба Санкт-Петербург ё га Санкт-Петербург ба любой шаҳрҳои Россия рафтанӣ бошад, муроҷиат кунед ба номерои болои экран. Ҳамаи бародаро шуморо меён ай даҳаи хонатона мегиранд, ба мошинои комфортни мебаранд, то ҷо маконтона мерасонанд. Ё ки шумо ягон посилка равон карданӣ бошед, ба ҳамин бародароро муроҷиат кунед, меён ай даҳаи дари хонатон посилкатона мегиранд, мебаранд, то ҷо маконтона мерасонанд. Салому алейкум, бародарои аҳли дини ислом. Кадоме аз шаҳри Санкт-Петербург, Москва, Москва, Санкт-Петербург, любой шаҳрҳои Россия. Марҳамат, мошиномон мошинои нав. Алоқа доброи номероро дар ҳака фирӯз мемонад. Занг занед, соҳ саломат мебарем, мерасонем. Ай хонатон ба хонатон.